Хуб, дӯстон, шаҳри Санкт Петербург омадем. Ин ҳами торговый центри нозанина, ки мебинед, дар дарни ҳами ҷои ҳуҷҷатсозкунӣ, перевод паспорт, авиакасса, ҳамаш. То охира тамошо кунем. Ассалому алайкум, дӯстони азиз, Худованд хайр кунад, ба диққат гӯш кунед. Қарор дорем дар шаҳри Санкт Петербург, дар метрои Ладожский, торговый центр Метрика. Бародари азиз, ҳамҷа як бародари азизи худмон кушода карда ҷой. Якумаш ки авиакасса, баъдан духиҳои мақсад қимат, қимати хуб, соат, хулоса, ин чизоша як тараф кунем. Аз ҳама хубаш ки бародарое ки мехосте ки нотариус мерафте, вақт намеёфте, перевод паспорт кунӣ, перевод шаҳодатнома кунӣ, ҳамин чизоро намедонисте чӣ хел кунӣ, ҳамчунин бародаро барои шумо перевод карда метиҳам. Ассалому алайкум, бародарон, умедворам, ки ҳаматон хуб ҳастед. Бюро перевод, перевод паспорт, перевод аттестат ва дигар намуди ҳуҷҷатҳо. Бюро переводи мо, бародарон, қарор дорад дар шаҳри Санкт Петербург, метро Ладожская, дар ҳамин торговый центр. Торговый центр ном дорад Метрика. Бародарҳое, ки дар дигар шаҳрҳо қарор доранд, метавонанд ҳуҷҷатҳои худро тариқи WhatsApp ба мо равон кунанд, сканер карда ба мо равон кунанд. Мо перевод мекунем, перевод нотариальный заверенный ва бо тариқи доставкаҳо ба онҳо равон мекунем. Мо бо тариқи WhatsApp низ кор мекунем, яъне лозим нест, ки ба назди мо худи бародаро хеста биёянд. Ва авиакассаи мо низ, бародарҳо, қарор дорад дар ҳамин торговый центр Метрика. Метавонед барои авиакасса ва перевод паспорт, дигар намуди ҳуҷҷатҳо муроҷиат кунед. Номерҳои мо 981 003 20 18.